Фурӯтан бувад ҳар ки дорад хирад, сипеҳраш ҳаме дар хирад парварад. Дуруд ба якояки шумо кулли ихлосмандони шоу барномаҳои зеҳнӣ. Инак боз аз миён рӯзу ҳафтаҳо сипарӣ шуд ва мо шумо қарор дорем дар мавсими нав, дар ҳафтаи нав ва дар нашри нави барномаи Мизони хирад, дар барномае ки савол барои дарёфти калима пешниҳод мегардад. Чун ҳамеша дар ин барнома як гурӯҳи ҷавонони бо хоҳишу завқ меоянд ва бо фурсати дар ихтиёр кӯшиш мекунанд донишу маҳорати хешро дар сканворди телевизионӣ бисанҷанд. Ҳузури ҳафт ҷавони бозавқу боҳушро имрӯз дар барнома аз Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон хайрамақдам мегӯем. Хуш омадед, бачаҳо. Фикр мекунам, ки имрӯз бозии мо бо гурӯҳи ҷавонони Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон, ки маротибаи дуюм мешавад аз ҳамин боргоҳи илму ҳунар, албатта ҷавонон меоянд, як бозии хубу ҷолиб пешниҳоди бинандаҳо мешавад. Биёед акнун дар оғози барнома, чун анъанаи ин барнома, як муаррифии кӯтоҳ мекунем, аниқтараш маълумот мегирем, ки имрӯз бачаҳо аз кадом бахшҳо даври ҳам омаданд ва пас он мо мегузарем ба бахши аввали барнома, яъне се иштирокчиро аз миёни ҳафтои шумо интихоб мекунем. Марҳамат. Аввало салому дуруди бепоёни худро ба бинандагони телевизиони Синамо мерасонам. Банда Тоиршоҳи Сайфиддин ҳастам, донишҷӯи курси сеюми Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон. Мо имрӯз як гурӯҳ ҷавононро аз донишгоҳи мазкур гирди ҳам овардем ва мехоҳем, ки дар барномаи интеллектуалии Мизони хирад ширкат варзем ва донишу маҳорати худро бисанҷем. Яъне имрӯз шумо ҳама ҳамкурсон омадед ё аз факултаҳои гуногун беҳтаринҳоро гулчин кардед? Не, имрӯз мо бачаҳо аз як факултет омадаем, аз факултети молия ва қарз. Беҳтарин. Тоиршо, умуман ҳама бо чӣ гуна ҷараён гирифтани барнома шинос ҳастанд, медонанд, тамошо карданд ё фақат худатон тамошо мекардед ин барномаро? Албатта, мо тариқи оинаи нилгун тамошо кардем барномаро ва ҳамагӣ. Яъне аз чӣ гуна ҷараён гирифтани барнома воқиф ҳастед? Бале, бале, медонам. Бале, яъне медонед, ки дар ин ҷо бояд дар даври аввал, чун қоидаи барнома ҳаст, ки бояд 4 нафар ихтисор шаванд ва дар даври дуюми барнома, чун 3 нафар боз интихоб мешавад, 3 саволӣ пешниҳод мегардад ва дар даври сеюми барнома, яъне ба иштирокчии интихобшуда мо фақат 4 савол пешниҳод мекунем. Яъне дар маҷмӯъ дар шоу барномаи интеллектуалии Мизони хирад 20 савол пешниҳоди шумо мегардад ва фикр мекунем, ки шумо нуктасанҷона кӯшиш мекунед ба ин саволҳо посухҳои дуруст пешниҳод гардонед ва муҳимтар аз ҳама дар барнома боқӣ монда як бозии хубу ҷолиб манзури бинандаҳо гардонед. Барои ҳамаатон барору муваффақият хоҳон ҳастем. Яъне нофаҳмие то ин ҷо нест, ҳама фаҳмо аст. Пас биёед, дӯстони иззатманд, даври аввали шоу барномаи интеллектуалии Мизони хирадро барои интихоби се иштирокчӣ оғоз мекунем. Покизагӣ, яъне озодагӣ, дарахте хушманзару хушбӯ, номи занона, калима аз 6 ҳарф иборат аст, номи яке аз қиссаҳои маъруфи адиб Фазлиддин Муҳаммадиев, ҳатто дар бораи шуҷоат ва корнамоиҳои ҳамин чеҳра соли 1979, яъне аввали солҳои 80, филми бадеии «Вохӯрӣ дар дараи марг» рӯи навор омадааст. Боиси зикр аст, ки филми ҳунарии «Вохӯрӣ дар дараи марг» дар бисёре аз озмунҳои байналмилалӣ сазовори мукофот гардидааст. Симои ҳамин зани матинро дар филми «Вохӯрӣ дар дараи марг» ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Саворинсо Сабзалиева офариданд. Яъне акнун шумо таваҷҷӯҳ кунед ба маъниҳои калима. Покизагӣ, озодагиро мо боз чӣ мегӯем? Номи занона аст ва гуфтем боз номи дарахте аст, ки бисёр хушбӯ аст. Марҳамат. Сабзина. Сабзина гуфтанд. Мутаассифона, номи яке аз қиссаҳои адиб Фазлиддин Муҳаммадиев аст. Яъне романи «Палатаи кунҷакӣ» доранд Фазлиддин Муҳаммадиев. Боз чӣ доранд? Биёед як каме. Нозанин. Нозанин гуфтанд. Мутаассифона, мо гуфтем озодагӣ, покизагиро ин калима ифода мекунад. Марҳамат. Зайнаб. Зайнаб мегӯянд. Умуман Фазлиддин Муҳаммадиев қиссаи Зайнаб бибӣ доранд, ҳамин хел? Шумо хондед ҳамин асарро? Хондед, вале чӣ гунае ки дер ба хотир омад. Мо ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан ҳамин калимаи Зайнаб буд. Бале. Ва акнун мо саволи навбатиро пешниҳод мекунем. Воҳиди андоза ва қиёси чизҳо. Воҳиди андоза, дарозӣ ё ҳаҷми чизе калима аз 5 ҳарф иборат аст. Онро чӣ мегӯем? Воҳиди андоза аст, марҳамат шумо. Ченак. Ченак гуфтанд ва ифтихорашон каф мекунем. Дар ҳақиқат ҳамин калимаи ченак буд. Хуб, саволи дигар. Касе ки варақи тилло ё нуқра месозад, калима аз 6 ҳарф иборат аст, он чӣ бо зару нуқра оро дода шудааст. Лақаби шайх ва суфии маъруф, ки баъд аз Шамси Табрезӣ ҳамдаму ҳамнавои Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ буд. Ҳамин лақаби ӯ чӣ буд? Касе ки гуфтем варақи тилло ё нуқра месохтааст, онро чӣ мегӯянд? Калима аз 6 ҳарф иборат аст. Заргар бошад. Заргар, шумо каме наздик омадед. Нуқра ё тилло месозад, ӯ зарро чӣ кор мекунад? Заркуб. Заркуб гуфтанд. Мезанам бар рӯи коҳӣ дар сабуксорони ғам, гӯё заркуб ранги заъфаронам кардаанд. Ба ифтихорашон каф мекунем воқеан. Файласуфи юнони қадим Ҳеродот вақте ба омӯзиши таърихи мардуми форс машғул гардид, дар яке аз навиштаҳояш нуктаи ҷолиберо ишора кардааст. Чунин мегӯяд: форсҳо ба фарзандони худ 3 чизро меомӯзанд: аспсаворӣ, тирандозӣ ва чиро. Калима аз 8 ҳарф иборат аст. Ин калима маънии сидқ, садоқат, адолат, дод, ҳаққоният. Инчунин калимаи мазкур ба маънии дурустӣ низ меояд. Ҳақпарастӣ бошад. Ҳақпарастӣ гуфтанд. Шумо албатта наздик омадед, вале дурустиро мо боз чӣ мегӯем? Бо адолат. Бо адолат гуфтанд. Яъне ин калима дур аз дурӯғ аст. Покизагӣ, албатта. То ҷое наздик омадем. Боз чӣ? Ростгӯӣ. Ростгӯӣ. Ростӣ кун, ки ростон растанд, дар ҷаҳон ростон қабидастанд. Воқеан ин калимаи ростгӯӣ буд. Саволи дигар пешниҳод мешавад. Санги сахт. Санги сахти нотарошида гранит калима аз 4 ҳарф иборат аст. Яке аз оҳангҳои қадимӣ дар мусиқӣ. Онро чӣ мегӯем? Намудҳои гуногуни сангҳоро ба хотир биёред. Санги сахт аст он. Санги сахт гранит мегӯянд инчунин онро. Ва яке аз оҳангҳои мусиқӣ низ ҳаст. Марҳамат шумо? Мармар. Мармар гуфтанд инҷо. Калима аз 4 ҳарф иборат аст гуфтем. Марҳамат шумо? Санги хоро бошад. Санги хоро гуфтанд инҷо. Гранитро хоро мегӯянд. Яке аз оҳангҳои мусиқӣ гуфтем. Чӣ хел шумо? Хуфта бар санҷоби шоҳӣ нозанинеро чӣ ғам, гарзи хору хора созад бистару болин ғариб. Бале, калимаи хоро буд. Саволи навбатӣ. Шиносанда, воқиф, огоҳ, доно, нуктасанҷ. Калима аз 4 ҳарф иборат аст. Парҳезгор, порсо, аҳли тасаввуф, суфӣ. Номе аз номҳои мардона. Порсо, аҳли тасаввуф. Масалан, Мавлоно Ҷалолиддини Балхиро чунин мегуфтанд. Суфӣ. Суфӣ мо гуфтем инҷо. Марҳамат шумо? Олим. Олим, мутаассифона. Хуб, боз чӣ мегӯем? Марҳамат шумо? Одил. Одил. Каме наздик омадем. Воқеан ҳарфи аввали ҳамин калима бо ҳарфи О оғоз меёбад. Чӣ мегӯем? Ориф гуфтанд. Орифи ҳақ шудиву мункири хеш, бо ту аз маърифат расид насим. Бале, дуюм иштирокчиро низ мо интихоб кардем. Акнун саволи дигар пешниҳод мешавад. Соҳиби хонаву ҷой, калони хонавода, сардори оила. Калима аз 7 ҳарф иборат аст. Соҳиб ва арбоби деҳ, лоиқ, сазоворро низ калимаи мазкур ифода мекунад. Калони хонавода, сардори оиларо боз чӣ мегӯянд? Марҳамат, кӣ ҷавоб дорад? Кадхудо бошад. Кадхудо. Яъне мегӯянд кадхудо. Каюмарс шуд бар ҷаҳон кадхудой, нахустин ба кӯҳ андарун сохт ҷой. Ва ифтихорашон каф мекунем. Воқеан ҳамин калимаи кадхудо буд. Ҳамин тавр, тамошобинони иззатманд, даври аввали шоу барномаи зеҳнии Мизони хирад дар ҳалқаи 7 нафар ҷавонони бисёр ҳам бо завқу бо ҳуш, албатта фикр мекунам хеле ҷолиб паси сар шуд ва ҷавонон бо истифода аз имкон толеъбаландона тавонистанд ба миқдори зиёди саволҳо посухи дуруст пешниҳод гардонанд. Мо табрик мекунем се ҷавонеро, ки воқеан ба даври дуюм роҳхат гирифтанд. Ба дигарҳо мегӯем дилозурда нашавед, ин бозӣ аст, ин минбари шумо аст. Бозам бо истифода аз имкон, бо даст додани фурсат, шумо бозам меоед дар ин барнома иштирок меварзед ва донишу маҳорати хешро месанҷед. Барои омаданҳоятон изҳори сипос. Хуш омадед. Тамошобинони иззатманд, шумо даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони хирадро пайгирӣ доред. Ҳамин тавр мо дар миёни 7 нафар иштирокчӣ албатта зиёда аз 7 савол пешниҳод кардем ва албатта 3 нафар, се ҷавоне ки нисбати дигар ҳамтоён ба 2 саволи посухи дуруст пешниҳод кардан интихоб намудем. Акнун фурсате ҳаст то як шиносоии кӯтоҳ дошта бошем ва пас он даври дуюми барномаро оғоз мекунем. Марҳамат. Ман Мирзозода Абубакр Ҳайдар, донишҷӯи курси сеюми Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисод мебошам. Дар факултаи? Дар факултети молия ва қарз айни ҳол таҳсил дорам. Бисёр хуб, яъне 3 нафар ҳамкурсон ҳастед ҳоло шумо дар ҳамин барнома. Ҳамин хел? Бале. Бале. Ва чӣ гуна буд ихтиёр кардани бахши молия ва қарз? Умуман таҳсил дар донишгоҳи молия тавсияи наздикон буд ё бевосита худатон аз хурдӣ майлу хоҳиш доштед? Ман худ ки дар оилаи иқтисодчӣ ба дунё омадам, калон шудам ва ман худ ҳамин роҳи иқтисодиётро пеш гирифтам. Бале, беҳтарин. Боварӣ дорем ки шумо ҳамчун яке аз ҷавонони фаъоли мо дар оянда таҳсили муназзам мекунед ва барои пешрафти иқтисоди мамлакат ҳиссаи арзанда мегузоред. Бале, хуш омадед, Абубакр. Бо иштирокдори дуюм шинос мешавем. Марҳамат. Салом алайкум, ман Дӯстов Асомиддин, донишҷӯи курси сеюми ихтисоси кори бонкӣ, яъне дар факултети молия ва қарзи Донишгоҳи молия ва иқтисоди Тоҷикистон таҳсил менамоям. Беҳтарин, Асомиддин. Хоҳишу завқи шумо чӣ гуна буд аз аввал? Яъне ман дар аввал дар синни хурдӣ ихтисоси кори бонкиро, яъне банкир шудан мехостам ва мехостам ки дар оянда ба ин қуллаҳои баланд расам ва оянда барои ватани худ ва барои мардуми халқи диёри худам хизмат намоям. Беҳтарин, Асомиддин. Бо иштирокдори сеюм шинос мешавем. Марҳамат. То ҷои мо як шиносоии хурд доштем бо сарбони даста дар оғози барнома. Марҳамат. Тоиршоҳи Сайфиддин ҳастам, донишҷӯи донишгоҳи мазкур, дар факултети молия ва қарз таҳсил карда истодам. Шумо боре бо дӯстонатон ба пур кардани сканворд машғул шудед бо Асомиддин, Абубакр? Албатта, мо ҳамеша бо пур кардани сканворд машғул ҳастем ва бениҳоят завқ дорем. Бениҳоят. Ва акнун чун имрӯз ҳарду ҳамкурсон ҳастед, ҳарду дар аудиторияҳо ба пур кардани сканвордҳо машғул будед. Бале. Дар сканворди телевизионӣ, яъне дар барномаи Мизони хирад, дӯстиро ба назар намегиред, чунки шумо ҳоло рақибони ҳам ҳастед ва кӯшиш кунед ки дар ин барнома нисбати ҳамдигар пешдаст бошед то дар барнома боқӣ бимонед. Мо як хусусияти мавсими навбатии барномаи Мизони хирадро ба шумо мефаҳмонем, яъне дар бахши дуюми барнома мо имкон медиҳем ба он нафароне ки ба саволи рақиб ҷавоб доранд ва посухи худашонро пешниҳод кунанд. Дар сурати посух додани Абубакр ба саволе ки ба шумо пешниҳод мешавад, Тоиршоҳ Абубакр миқдори холҳояш зиёд мегардад. Ба ҳамин хотир шумо кӯшиш кунед ки бевосита ба саволҳои Абубакр ҷавобҳои дуруст пешниҳод гардонед то миқдори холҳоятон зиёд шавад. Барои ҳар сеатон барору муваффақият мехоҳем, ҳам ба Тоиршоҳ, ҳам ба Асомиддин ва ҳам ба Абубакр, ки ҳарду дӯстони ҳам ҳастанд ва хеле бо хоҳишу завқ дар ин барнома иштирок меварзанд. Акнун мо саволи аввалро аз ки оғоз кунем? Ки мехоҳад иштирокдори аввал бошад? Метавонед аз ман оғоз кунед. Аз шумо оғоз кунем. Шаҳри қадимаи форсҳо, нахустин пойтахти шоҳаншоҳии ҳахоманишӣ, калима аз 8 ҳарф иборат аст. Гуфта мешавад, ки ин шаҳр бо фармони Куруши ду солҳои 559-530 пеш аз милод таъсис ёфта, пойтахти тахти Ҷамшед буд. Инчунин пойтахти писари Куруш. Гузинаи ягонаро пешниҳод мекунед ё аз вақт кор мегиред? 10 сония вақт дар ихтиёратон, вақт рафт. Вақт ба анҷом расид, Тоиршо. Ин чӣ гуна калима будааст? Гузинаи ягонаи шумо чи аст, Тоиршо? Ҷавоб дорем? Самарқанд бошад. Самарқанд, пойтахти нахустини шоҳаншоҳи Ҳахоманишӣ. Ин шаҳр бо фармони Куруши ду таъсис ёфта, пойтахти тахти Ҷамшед низ буд. Гуфтанд Самарқанд, ин ҷавоби ягона аст. Қабул кунем? Бале. Гузинаи дигаре нест. Мутаассифона, ин калимаи Посоргод буд. Саволи навбатӣ акнун пешниҳод мешавад ба Абубакр. Қонуни зидди девон номи 19-уми наск аз Авастои қадим, ки шомили 22 бахш ё фаргард аст. Калима аз 8 ҳарф иборат аст. Яке аз бахшҳои панҷгонаи Авасто. Онро чӣ мегӯем? Қонуне будааст, ки зидди девон аст. Номи 19-умини наск. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Абубакр, ҷавоб доред? Посух надорам. Посух надоред. Аз ду дӯстатон, аз Асомиддин ва Тоиршо, акнун суол мекунед. Шумо ба саволи Абубакр посух доред? Вандидод. Вандидод мегӯянд. Вандидод гуфтанд инҷо. Яъне шумо гуфтед ҷавоб надорем. Абубакр ҷавоб надоранд, вале мо ба ифтихори Тоиршо каф мекунем, чунки воқеанам тавонистанд ба саволи Абубакр посухи дуруст пешниҳод гардонанд. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Асомиддин. Паҳлавони устуравӣ дар Шоҳнома яке аз паҳлавонон ва сарони сипоҳи Манучеҳр дар ҷанг бо Салму Туру Афросиёб ва хазинадори Манучеҳр. Калима аз 7 ҳарф иборат аст. Нажодаш ба Ҷамшед мерасад. Дар пайравӣ аз Шоҳномаи безаволи Фирдавсӣ, Асадии Тӯсӣ пас аз 58 сол дар заминаи сарчашмаҳои кӯҳан, матонҳои бостонии паҳлавӣ китобе менависад, ки бо номи ҳамин қаҳрамон маъруфият дорад. Яъне ӯ низ аз Рустам камие надошт. Дар ҷусад, дар паҳлавонӣ, дар шуҷоат, дар далерӣ, дар размоварӣ. Ин китоб бо номи кадом қаҳрамон маъруфият дошт? 10 сония вақт дар ихтиёр доред, Асомиддин. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Марҳамат, акнун Асомиддин, ҷавоб дорем. Вақт рафт. Ҷавоби ягонаи ман ба ин савол, яъне қаҳрамон ба фикри ман Гуштосп мебошад. Яъне Асадии Тӯсӣ Гуштоспнома менависанд, ҳамин хел? Ё чӣ менависанд? Абубакр ва Тоиршо, шумо ҷавоби дӯстатонро тақвият мебахшед ё гузинаҳои худро доред? Ба ин савол ҷавоб надорам. Ҷавоб надоранд? Шумо Абубакр чӣ? Ҷавоб надорам, лекин ҳамин варианте ки гуфтанд ба фикрам дуруст аст. Ба фикрам дуруст аст мегӯям. Қабул кунем? Албатта қабул мекунем. Қабул кунед мегӯям. Агар разми Гаршосп ёд оварӣ, ҳама разми Рустам ба бод оварӣ. Гуштосп не, балки Гаршосп буд охир. Гаршоспнома охир. Ҳеҷ гап не? Ин бозӣ аст. Ҷои фикрҳо меоянд, аз лиҳози саросемагӣ парешон мешавад гузинаҳо, ҳеҷ гап не. Ҳоло ду саволи дигар дар пеш аст. Мо боз бармегардем ба иштирокдори аввали барномаамон, ба Тоиршо. Илми вазни шеър ва қоидаҳои он, худи вазни шеър лақаби шоир ва насрнависи тоҷик, ки дар нимаи дуюми асри 11 ва аввали асри 12 зиндагӣ кардааст. Номаш Аҳмад, дар Самарқанд ба дунё омадааст. Илми вазни шеърро чӣ мегӯянд? 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Тоҳиршоҳ, чӣ мегуфтанд онро? Қофия бошад. Шумо умуман завқи шеърнависӣ доред? Менависед кам-кам ғазалҳои ишқӣ? Ман ҳамин илмро агар надонед, шумо ба қавли ана ҳамин қофия радифҳоятон нодуруст меоянд. Наср бошад. Наср қабул кунем, яъне номи аруз бошад. Арузии самарқандӣ мегӯянд. Дар баробари аруз дигар гузинаҳо надорем ё ҷавобҳо ҳаст? Не, аруз. Ягона ҷавоб аруз. Қабул кунем. Мегӯянд ҷавоб ягона аруз аст ва мо чӣ кор кунем? Ба ҷуръаташон каф мекунем. Воқеан ҳамин калимаи аруз буд. Саволи навбатӣ акнун пешниҳод мешавад ба Абубакр, иштирокдори дуюми барномаамон. Абубакр, шумо аспсаворӣ мекунед? Ман дӯст медоред аспсаворӣ? Намедоред, яъне аз гурӯҳи он ҷавонҳое нестед, ки бо шавқу завқ болои асп менишинанду човандозӣ мекунанду? Надоред? Намехоҳед? Кӯшиш ҳам накардед боре ки аспсавориро ёд бигиред? Не. Хуб, як саволи мо акнун то ҷое ё шояд номувофиқ бошад, вале ба шумо афтод. Ҳарчанд ки шумо аспсавориро дӯст намедоред, вале мо акнун ҳамин саволро ба шумо медиҳем. Тезрав, тезрафтор, даванда калима аз 6 ҳарф иборат аст. Маҷозан аспи тезрафторро мегӯянд, яъне сифати асп аст. Тезрав, тезрафтор, даванда калима аз 6 ҳарф иборат аст. Маҷозан аспи тезрафтор аст. Охир аспе ки зуд соҳибашро ба ҷои худ мебарад. 10 сония вақт доред. Вақт рафт. Ҷавоб дорем? Аспи саманд бошад. Саманд гуфтанд инҷо. Аспи тезрафтор. Мо чандин маъниҳои онро ба назар гирифтем, яъне деванда, даванда, тезрафтор, тезрав. Асомиддин ва Тоҳиршоҳ, шумо ҷавоб доред ё тақвият мебахшед гузинаи Абубакрро? Шояд бодпой бошад. Бодпой гуфтанд. Саманди бодпой аз так фурӯ монд, шутурбон ҳамчунон оҳиста меронд. Мо ифтихори Абубакр не, балки ба Тоҳирхон каф мекунем, ки воқеан ҳам калимаи бодпойро пайдо карданд. Яъне аспи бодпой буд. Саволи навбатӣ акнун пешниҳод мешавад ба Асомиддин. Шумо умуман, Асомиддин, дӯстдори астрономия ҳастед? Дӯст медоред? Тавассути филмҳои мустанад таваҷҷӯҳ ва шавқи шумо нисбати донистани коинот, умуман зуҳуроти осмонӣ чӣ гуна аст? Дӯст медоред, яъне шавқи беандоза доред ба илми астрономия. Бале. Дуввумин сайёраи манзумаи шамсӣ аз лиҳози фосила аз хуршед ва наздиктарин сайёра ба замин, ки ҳамандозаи замин аст, Ноҳид, ки онро мутрибаи фалак меноманд ва олиҳаи зебоӣ, суруду рақс ва хушиву хурсандӣ мешуморанд. Киноя аз зан ё духтари моҳрӯй аст. Ҳамандозаи замин аст. Ин савол ҷавоб дим, агар ба фикри ман дуюм ситора ин Зуҳра мебошад. Дар ҳақиқат ситора номи ӯст, Зуҳалу Зуҳра дар низоми ӯст. Мо бо ифтихорашон каф мекунем. Воқеан ҳамин калимаи Зуҳра буд. Савол чунин аст, Тоир. Подшоҳи бузург номи яке аз писарони Хусрави Парвиз ва Ширин, номи писарона калима аз 7 ҳарф иборат аст. Онро чӣ мегӯем? Албатта, дар таърихномаҳо, дар абёти адибони мо ҳангоме ки бузургӣ ва мартабаи шоҳро мехостанд ифода кунанд, албатта бо ҳамин ном, бо ҳамин калима шоҳро, яъне васфу сито мекарданд. Чӣ мегуфтанд? Имрӯз он номи ҷавонон аст, номи аксарияти писарон аст. Вақт рафт, 10 сония вақт дар ихтиёр доред. То оне ки Тоиршоҳ фикр мекунанд, мо, дӯстони иззатманд, саволи аввали бозӣ бо бинандаҳоро инҷо пешниҳод мекунем. Савол чунин аст: тапиши дилро дар мафҳуми пизишкӣ ё тиб чӣ мегӯянд? Калима аз 7 ҳарф иборат аст. Нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро тавассути паёмак ба мо ирсол мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. 10 сония паси сар шуд. Тоиршоҳ, ҷавоби шумо чи аст? Ҷавоб ҳаст ё нест? Ҷамшед бошад. Ҷамшед. 6 ҳарф шуд. Асомиддин ва Абубакр, шумо чӣ ҷавоб доред? Ардашер бошад. Ардашер гуфтанд. Шоҳзода. Шоҳзода гуфтанд. Чӣ андархӯри шаҳриёр аст аз он, фиристам ба наздики шоҳи ҷаҳон. Калимаи шаҳриёр. Калимаи шаҳриёр буд. Зиҳияи шаҳриёр охир. Ҳеҷ гап не. Саволи дигар пешниҳод мешавад ба Абубакр. Савол чунин аст, Абубакр. Лақаби Хусрави Анушервон калима аз 5 ҳарф иборат аст. Лақаби подшоҳони сулолаи Сосониён баъд аз Анушервон чӣ буд? Лақаби Анушервон чӣ буд? Бале, лақаби Хусрави Анушервон чӣ буд? Ба онҳо арзи эҳтиром мекарданд бо ҳамин калима. Дороӣ бошад? Дороӣ. Асомиддин ва Тоиршоҳ, шумо доред гузинаҳо ё мо ҷавоби Абубакрро қабул кунем? Ҷавоб нест? Не, мутаассифона. Нест. Асомиддин, шумо низ ҷавоб надоред? Надорам. Ҷавоб надоранд. Мутаассифона ин доро не, балки Кисро буд. Лақаби Хусрави Анушервон Кисро ва лақаби подшоҳони сулолаи Сосониён баъд аз Анушервон низ Кисро буд. Яъне онҳоро Кисро мегуфтанд. Акнун саволи охирини даври дуюми барнома пешниҳод мешавад ба Асомиддин, иштирокдори сеюми барномаи мо. Асбоби махсус барои муайян кардани самтҳои курраи замин ва меридиани ҷуғрофӣ. Калима аз 8 ҳарф иборат аст ва дар замони имрӯза ба худ номи гуногунро гирифтааст. Ҳамин асбоб албатта калимаи 6 ҳарфа садо мешавад, албатта дар бисёр маврид. Акнун шумо бигӯед, ки онро чӣ мегуфтанд? Шумо кадоме аз ин гузинаҳоро ба мо пешниҳод кунед, ё варианти 8 ҳарфа ё 6 ҳарфа, мо албатта ҷавобро қабул мекунем. Албатта донишмандони мо, олимони мо дар марҳилаҳои гуногун ҷиҳати муайян кардани самтҳои курраи замин, хусусан ҳисоб кардани меридиани замин, албатта ҳамин асбобро истифода мебурданд, бо ҳамин асбоб кор мекарданд. Ҷавоб дорем, Асомиддин? Мутаассифона ҷавоб нест. Тоиршоҳ, шумо низ ҷавоб надоред? Шояд телескоп бошад. Телескоп гуфтанд. Абубакр. Аз 8 ҳарф иборат бошад қутбсанҷ аст, агар 6 ҳарф бошад компас. Компас. Ба ифтихорашон кат мекунем. Дар ҳақиқат ҳамин калимаи қутбнамо ё компас буд. Бале, ҷавоб дуруст аст. Ҳамин тавр, тамошобинони иззатманд, даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад дар ҳалқаи се иштирокдори бисёр фаъоли мо ба анҷом расид. Бо бартарии зиёд, яъне бо посух гардонидан ба 2 савол, Тоҳиршоҳ тавонистанд ба даври ниҳоии барнома роҳхат бигиранд. Асомиддин ва Абубакр тавонистанд ба як саволи посухи дуруст пешниҳод гардонанд. Ин ҳам муваффақияти комил аст. Ба ҳар дуи иштирокдорон изҳори сипос мекунем, ки имрӯз омаданд, дар барнома иштирок варзиданд ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ҳам ба Асомиддин ва Абубакр барои иштироки фаъолона сипосномаҳо, инчунин китобҳои хонданӣ ва медалҳои ифтихорӣ тақдим мегардад. Асомиддин ва Абубакр, шумо худатонро аз рақиби имрӯза ҳамкурсатон Тоҳиршоҳ кам надонед, зеро бозии шумо низ хеле арзанда буд. Вале чӣ кунем, ки ин рақобат аст, бояд як нафар ба даври сеюм роҳхат мегирифт ва ин ҳам интихоб шудан дӯсти шумо. Ва чӣ гуна андешаҳо аст, чӣ гуна таассурот аст роҷеъ ба бозии имрӯза? Чӣ гуна будааст нигоҳи шумо бозии мо? Бозии хуб буд барои шахсоне ки мехонанд, мутолиа мекунанд. Ман маслиҳат медиҳам биёянд худро санҷанд ва боз ҷаҳонбинии худро васеъ кунанд. Беҳтарин. Асомиддин чӣ мегӯянд? Не, дар ман ба мақсади муайян омадам, ки яъне бозӣ хеле бозии шавқовар мебошад ва ман хушам, яъне ба ин бозӣ хеле, яъне ягон зиқшавӣ надорам, яъне беҳтарин хурсандам ва ба дигар нафарон мақсад пешниҳод медиҳам, ки биёянд худро дар ин дониши худро сайқал диҳанд ва ба шумо яъне ташаккури зиёд менамоям ва дар оянда мехоҳам барои Тоҳиршоҳ яъне бурбуриёро таманно дорам. Беҳтарин. Хеле ҳам суханҳои самимӣ гуфтанд дӯстонатон, ба шумо муваффақият хоҳон шуданд ва мо низ ба ин ду ҷавон, ба ин ду ҷавоне ки воқеан ҳам имрӯз барномаи моро бо кунҷкобӣ, бо лаёқаташон хеле ҳам ҷилову тобуши тозае бахшиданд, изҳори сипос мекунем барои имрӯз омадан ва ҳузури рангин доштан дар шоу барномаи зеҳнии Мизони Хирад. Боварӣ дорем, чун бозии имрӯза боз ҳам дар оянда меоед ва албатта бо рақибони дигар дар ҳамин минбар боз ҳам иштироки фаъолона менамояд. Барои омаданҳоятон изҳори сипос. Акнун метавонед барномаи моро бо сарбаландӣ тарк кунед. Хуш омадед. Тамошобинони иззатманд, шумо даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро пайгирӣ доред ва ҳамин тавр иштирокдори ягонаи барномаи мо интихоб шуданд Тоҳиршоҳ, яъне 6 нафарро паси сар гузоштанд ва омаданд ба чунин зинаи ифтихорӣ. Ва то он ки мо 4 саволро ба Тоҳиршоҳ пешниҳод кунем, саволи дуюми бозӣ бо бинандаҳоро инҷо пешниҳод мекунем. Албатта саволе ки якояки шумо интизор ҳастед. Акнун савол чунин аст: кунҷи байни хати ҳаракати муайян ва самти шимол калима аз 6 ҳарф иборат аст. Боз ҳам мегӯем, нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро ба муассисаи давлатии телевизиони Синамо тариқи паёмак пешниҳод мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. Тоҳиршоҳ, агар шумо омода бошед, пас мо 4 саволро пешниҳод кунем. 4 саволе ки дар сурати посух гардонидан ба ҳамаи онҳо шумо метавонед сазовори ҷоми барномаи Мизони Хирад бигардед, ки то ба имрӯз ягон иштирокдор дар 4 мавсими барнома онро ба даст наовардааст. Мо барои шумо муваффақият хоҳон ҳастем. Ташаккури зиёд. Савол чунин аст: илме ки намуди зоҳирӣ, шакли ҳандасӣ ва хосиятҳои физикиву кимиёвии маъданҳоро меомӯзад. Калима аз 11 ҳарф иборат аст, яъне илме ки дар бораи омӯзиши маъданҳо баҳс мекунад. Маъданҳо гуфтам мо кони филизот, сангҳои қиматбаҳо, ҷавоҳиротро албатта дар назар дорем. Саҳми фарзонамарди илми тоҷик Абурайҳони Берунӣ дар пешрафти ин илм хеле бузург аст. Илме ки дар бораи омӯзиши маъданҳо баҳс мекардааст ва албатта фарзонамарди илми тоҷик Абурайҳони Берунӣ дар пешрафти илми мазкур ҳиссаи бисёр арзанда гузоштанд, яъне тавонистанд рушди илми мазкурро ба як сатҳи баланд бардоранд. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Онро чӣ мегӯем? Ба ақидаи ман ин соҳаи илм кимиёшиносӣ мебошад. Кимиёшиносӣ гуфтанд. Қабул кунем. Кимиёшиносӣ. Мутаассифона ин кимиёшиносӣ не, балки минералогия буд. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад. Шумо умуман ба бозии футбол шавқ доред, Тоҳиршоҳ? Дӯст медоред тамошои футболро ё бозӣ кардани онро? Бале, ҳам дӯст медорам тамошо кунам, ҳам бозӣ кунам. Яъне шумо бисёр шавқ доред, аксаран бозӣ мекунед. Албатта. Шуморо дар кадом мавқеъ истифода мебаранд, дарвозабон ё ҳамлагар? Бисёртар ман дар мавқеи мудофиа, яъне ҳимоятгар. Ҳимоятгар ман бисёртар. Ҳимоя меистед. Бале. Намегузоред, ки рақибон ба дастаи шумо, яъне гол бизананд, голҳои пайдарпай бизананд. Хуб, як саволи мо албатта вобастагӣ мегирад ба номи яке аз футболбозоне, ки дар таърих бисёр бо як шакл ва услуби хоси бозиаш ном баровардааст. Шояд шумо ин саволро, чун дӯстдори футбол ҳастед, мухлиси ашадии футбол ҳастед, бевосита ба ҳамин бозӣ машғул мешавед, пайдо кунед. Савол чунин аст. Дар таърихи футбол албатта бозингарони зиёде ҳастанд, ки ба дарвозаҳои ҳарифон гол мезананд, аммо дар таърих яке аз ҳимоятгарони бразилӣ бо зиёд задани голҳо ба дастаи худ маъруфият пайдо кардааст. Калима аз ҳафт ҳарф иборат аст. Ӯ солҳои зиёде шарафи дастаи Флуминенсеро ҳимоя карда, дар як мавсим 10 маротиба дарвозаи дастаи худро голборон кардааст. Яъне бояд голҳоро ба дарвозаи ҳариф мезад, вале ба дарвозаи худашон задааст. Мураббӣ ин қобилияти ӯро дида, ба нафъи дастаи худ истифода бурданӣ мешавад ва ӯро дар мавқеи ҳамлагар мемонад, то ин ки ба дарвозаҳои ҳарифон гол бизанад, вале ӯ боз ба дастаи худ гол мезанад. Ҳатто ӯро дар мавқеи дарвозабон низ истифода мебаранд, аммо бенатиҷа. Дар синни 25-солагиаш рафиқонаш ба ӯ як қутбнамоеро тӯҳфа мекунанд, ки чунин мазмун дошт: дар хотир дор, рақиб дар дигар тараф аст. Ин футболбоз баъдан яке аз мураббиёни муваффақ гардид. Шумо бигӯед, ки ӯ кӣ буд? Калима аз ҳафт ҳарф иборат аст. Дар ин ҷо вариантҳо пешниҳод шуданд. Пеле бозингари бразилист ва Марадона бозингари Аргентина ва Маскерано. Маскерано футболбози аргентинӣ нест? Бале, аргентинист. Хуб, боз киро шумо дар назар доред? Мо гуфтем, ӯ баъдан яке аз мураббиёни муваффақ мегардад. Ҳоло дар қайди ҳаёт нест. Солҳо шарафи дастаи Флуминенсеро ҳимоя кард. Хулоса, ҷавоб надоред? Ҷавоб нест. Ин калимаи Пинейро буд ва ин футболбоз Пинейро буд. Фикр мекунем, ки шумо ин маълумоти ҷолибро дар хотир мегиред. Саволи навбатӣ акнун пешниҳод мешавад. Рӯҳонии ҳиндувон, ҳаким ва донишманди ҳиндӣ, калима аз ҳашт ҳарф иборат аст. Асилзода ва наҷиби ҳиндувонро чӣ мегӯянд? Шояд Бараҳман бошад. Бараҳман. Кӣ донист амар зинда об бараҳман, бимонад кунун сай дар хуни ман. Бале, ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан ҳамин калимаи бараҳман. Саволи навбатӣ. Озоркашида, аламзада, ошиқи шайдо, оҷиз, дармонда, ташнаву гурусна, латта ё пахта, ки дар он аз чақмоқ оташ мезананд, калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Номи яке аз ганҷҳои ҳаштгонаи Хусрави Парвиз. Озоркашида, аламкашида, ошиқи шайдо, оҷиз, дармондаро чӣ мегӯянд? Боре ошиқ шудед? Нашудед? Агар месӯхтед, агар аламзада мешудед, дармонда мешудед, пас зуд ба ин савол ҷавоби дуруст пайдо мекардед. Инсоне ки чӣ кор шудааст охир? Сӯзиш, сӯхта. Сӯхта охир. Шефтаро дилпазир, дилшударо ногузир, сӯхтаро дастгир, ғамзадаро ғамгусор. Бале, Дар ҳақиқатам фикр мекунам, бинандаҳои азиз, яке аз бозиҳои хеле ҳам ҷолиб буд имрӯз шоу барномаи Мизони хирад, зеро ки иштирокдори ягонаи барномаи мо, яъне Тоҳиршоҳ, тавонистанд дар даври ниҳоии барнома бо истифода аз донишу маҳорати хеш ба ду савол ҷавоби дуруст пешниҳод гардонанд ва мо ин ғолибиятро ба Тоҳиршоҳ муборак мегӯем. Ва аз ҷониби Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ҷиҳати иштироки фаъолона ба шумо диплом, ҳамзамон медали ифтихорӣ ва инчунин аз ҷониби Муассисаи давлатии телевизиони Синамо ба шумо яке аз китобҳои хонданӣ дар бораи яке аз бозмондаҳои таърихии мо, ки таърихи беш аз 5000 солаи моро бозкушоӣ менамояд барои ҳар хонандаи он, яъне Саразм ва баъди Саразм, китоби адиби маъруфи мо Шераки Ориён ба шумо тақдим мегардад. Ва фикр мекунем, ки шумо барои ба даст овардани ҷоми барномаи Мизони хирад дар дигар бозиҳо боз ҳам бо ҳарифони дигар меоед ва талоши арзанда мекунед. Хуб, Тоҳиршоҳ, имрӯз омадед бо доираи васеи дӯстонатон, рақибонатон ва албатта як бозии хеле ҳам ҷолибро пешниҳоди бинандаҳо кардед. Ва акнун ман мехостам таассуротатонро роҷеъ ба бозии имрӯза, иштироки дигар дӯстонатон баён мекардед, яъне аз нигоҳи шумо бозии дигар рафиқонатон ва ҳамзамон бозии худатон дар ин барнома чӣ гуна буд? Марҳамат. Албатта, миннатдории самимонаи худро ба шумо, ровии муҳтарам, ва ба ташкилкунандагони чунин барномаҳои зеҳнӣ мерасонам, ки барои мо ҷавонон чунин барномаҳои зеҳниро пешниҳод мекунед. Ва дар ин барнома, албатта, чун қоидаи ҳар як майдон ҳамин аст, ки бояд як кас ғолиб биёяд, як кас мағлуб шавад. Ва ман хурсанд ҳастам, ки ва мақсади асосиям ҳамин буд, ки бояд дар ин барнома иштирок кунам ва ҷои намоён ишғол. Барои шумо боз ҳам дар касби илм муваффақиятҳои пайвастаро таманно дорем. Бори дигар хуш омадед. Акнун, дӯстони иззатманд, чун ҳамеша мо саволи охирини бозӣ бо бинандаҳоро пешниҳод мекунем. Савол чунин аст: магас, хармагас, магаси кабудранг калима аз шаш ҳарф иборат аст. Маймуни думдорро низ бо ин калима ифода мекунанд. Боз ҳам мегӯем, нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро тавассути паёмак ба унвони барномаи Мизони хирад ирсол мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. Дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. Ба якояки шумо сиҳатмандӣ ва сарбаландии бардавомро дар рӯзгор таманно дорем. То дидори нав сиҳатманду пирӯз бимонед. Хайр.